салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансият ҳастед. дар навори имрӯза мехостам оиди антимюллеров гармон дар организми зан чӣ вазифаро иҷро мекунад. Ин гармон кам ва зиёд буданаш дар организм чӣ зарар дорад, ба шумо каме маълумот диҳам. дӯстони азиз, чӣ гуна пешниҳодҳое мешавад дар комментарияҳо оиди кадом мавзӯъҳо навор кардан, ҳамаашро мебинам ва кӯшиш мекунам ки дар наворҳои оянда дар бораи ҳар як мавзӯъе ки шумо пешниҳод мекунед навор тайёр кунем. антимюллеров гармон ин худаш гармоне мебошад ки дар организми зан барои нағз инкишофи ёфтани тухмҳуҷайра, нағз калон шудани тухмҳуҷайра вазифаи асосиро мебозад. дар организми мард бошад барои нағз кор кардани сперматозоидҳо, фаъолияти сперматозоидҳо хеле муҳим мебошад. дар организми зан фолликулаҳо, тухмҳуҷайраҳо вақте ки тифл дар батни модараш аст, аллакай муайян карда шудааст ки чӣ қадар фолликула дорад, чӣ қадар тухмҳуҷайра дорад ва дар давоми чанд сол ҳамин чиз тамом мешавад. ва маҳз барои муайян кардани чӣ қадар фолликулаҳои шумо мондааст дар давоми ҳаётатон ва дар 1-2 соли охир чӣ қадар фолликула ҳаст барои ҳомиладоршавӣ, ҳамин антимюллеров гармон муайян мекунад. антимюллеровро кӯтоҳ карда АМГ ном мебаранд. сатҳи он дар давраи аз таваллуд шудан то ба балоғат расидан ба миқдори кам аст. аз давраи ба балоғат расидан то синни 25-30 солагӣ сатҳи антимюллеров гармон хеле зиёд мебошад ва аз синни 35 солагӣ боло сатҳи он боз аз нав кам шудан мегирад. ҳангоми менопауза бошад, яъне ҳангоми климакс бошад, сатҳи антимюллеров гармон бениҳоят паст мешавад. аз ҳад зиёд будани антимюллеров гармон дар организми зан на он қадар нағз мебошад. масалан, агар сатҳи чунин гармон дар организми зан аз синни 18 то 30 солагӣ хеле зиёд бошад, ин нишонаи поликистози тухмдонҳо мебошад. ва агар ҳангоми менопауза, яъне ҳангоми климакс чунин гармон дар организми зан хеле зиёд бошад, ин нишонаи саратони тухмдонҳо мебошад. аз ҳамин сабаб антимюллеров гармон бояд як сатҳи муайян дошта бошад, яъне нормаҳои худро дошта бошад. чунки ҳангоми кам будани ин гармон дар организм нишонаи он мешавад ки зан наметавонад ки ҳомиладор шавад. вале боз дар ин ҷо аз ҳад зиёд буданаш ҳам нишонаи безурётӣ, яъне набудани ҳомиладорӣ низ мешавад. мегирем дар ҳолати поликистози тухмдонҳо. ҳангоми поликистози тухмдонҳо яку якҷоя якчанд фолликулаҳо калон мешаванд. худи антимюллеров гармон ки дар тухмдонҳо ки ҳосил мешавад, ҳангоме ки якчанд фолликула якҷоя калон шуд, сатҳи антимюллеров гармон низ хеле зиёд мешавад. вақте ки якчанд тухмдонҳо якҷоя калон шуданд, онҳо бо миқдори муайян наметавонанд калон шаванд ва дар як сатҳ меистанд. масалан, намекафанд онҳо то ки тухмҳуҷайра берун барояд. аз ҳамин сабаб намешавад ки зан ҳомиладор шавад. ва дар ҳангоми кам буданаш, масалан ҳангоми климакс, яъне менопауза, вақте ки сатҳи чунин гармон хело кам аст, фолликула калон намешавад. фолликулаҳо бениҳоят кам ҳастанд. аз ҳамин сабаб низ ҳомиладорӣ ба вуҷуд омада наметавонад. барои чӣ донистани сатҳи антимюллеров гармон хело зарур аст. вақте ки шумо гармонро месупоред, ташхис мегузаред, муайян карда мешавад ки запаси фолликулаҳои шумо, запаси тухмҳуҷайраҳои шумо чӣ қадар аст. яъне он нишон медиҳад ки дар 1-2 соли оянда шумо оё ҳомиладор шуда метавонед ё ин ки не. ё ин ки ҳангоми эко ин чиз беҳад зарур аст, барое ки стимулятсияи тухмдонҳо мекунанд. дар он ҳол бояд ки аз ҳад зиёд фолликулаҳо калон шавад. агар ки сатҳи чунин гармон кам бошад, намешавад ки якчанд фолликула калон шавад. аз ҳамин рӯ дар занҳое ки сатҳи антимюллеров гармоншон кам аст, сатҳи тухмҳуҷайраҳо, фолликулаашон кам аст, фарзанд надоранд ва намехоҳанд дар 1-2 соли охир ҳомиладор шаванд, дар давлатҳои тараққикарда ба онҳо тавсия дода мешавад ки ҳамон тухмҳуҷайраҳои худро заморозит карда монанд то муддати муайян. ва бо мурури вақт агар дар оянда ҳомиладор шудан хоҳанд, аз ҳамон тухмҳуҷайраҳои худ истифода бурда эко мекунанд. то ҳол дар тамоми рӯи дунё ягон хел табобате нест ки сатҳи антимюллеров гармонро баланд кунад, чунки кори ин гармон бо кори дигар гармонҳо алоқаманд нест. ин гармон алоҳида ҳосил мешавад ва ягон хел табоба, доруҳо, гормонҳо наметавонанд ки сатҳи антимюллеров гармонро дар организми зан баланд бардоранд. чунки вақте ки тифл аллакай дар батни модараш аст, муайян карда шудааст ки чӣ қадар фолликула дорад, чӣ қадар антимюллеров гармон дорад. ва ягон хел дорую табобат барои ҳамин фоида намекунад ки сатҳи ин гармонро баланд бардоранд. ва ҳам ҳангоми поликистоз вақте ки баланд аст сатҳи чунин гармон,
паст кардани он низ бо дигар гормонҳо фоида намекунад. дар ин ҳолат танҳо ҳаёти солим, здоровый образ жизни, яъне истифодаи витаминҳои махсус ва бо варзиш машғул шудан метавонад кӯмак кунад, ки сатҳи ҳамин гормон камтар шавад. сатҳи антимиллеров гормонро бо нанограмм ва миллилитр ҳисоб мекунанд, ки дар он ҷо аз 2 то 5 ин миқдори муайян мебошад. аз 2 поён ин аллакай сатҳи камшавии чунин гормон мебошад. 1 ин нишонаи бениҳоят кам будани антимиллеров гормон мебошад ва аз 5 боло ин нишонаи бениҳоят зиёд будани антимиллеров гормон мебошад, ки бисёртар ҳангоми поликистози тухмдонҳо дида мешавад. дар мардҳо бошад, баланд ё паст будани чунин гормонҳо ба безурётӣ низ оварда мерасонад, яъне ба бисплодия оварда мерасонад. дар вақти ба балоғат расидан агар сатҳи ҳамин гормонҳо паст ё баланд шавад, ба нодуруст инкишоф ёфтани узвҳои мардонагӣ оварда мерасонад. аз ин рӯ ҳам барои зан, ҳам барои мард муҳим аст, ки сатҳи ин гормонро дар организми худ донанд, ки дар кадом ҳолат аст. антимиллеров гормонро чӣ тавр дуруст пуридан мумкин аст? ин гормонро бояд ки дили гурусна аз 2 то 4 рӯзи бенамозӣ супоранд. пеш аз супоридан бояд шумо хӯрокҳои вазбин нахӯред, бо варзиш машғул нашавед ва 3 рӯз алоқаи ҷинсӣ надошта бошед. мардҳо бошад, бояд онҳо низ бо дили гурусна раванд ташхисро гузаранд, бо варзиш машғул нашаванд ва алоқаи ҷинсӣ надошта бошанд. аз ҳамин рӯ сатҳи муайяни ин гормон, яъне средние значение антимиллеров гормона аз он шаҳодат медиҳад, ки дар байни 5-6 сол шумо бемалол метавонед ки ҳомиладор шавед. яъне запаси ҳамон тухмҳуҷайраҳои шумо ба миқдори муайян аст, ки ба шумо кафолат медиҳад, ки то 5-6 соли оянда ҳомиладор шавед. дӯстони азиз, агар навор ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментариёҳ баён созед, негативро аз худ дур кунед. саломат бошед.